даромаде ки шумо ҳисоби ақлӣ ба даст мебиёред, вай даромад ҳазорҳо бор зиёд аст нисбати даромаде ки ҷисмонӣ кор карда ба даст мебиёранд. Мана нигоҳ кунед. Мо мегӯем трудовой доход. Кор кунӣ пул ҳай, кор накунӣ пул нест. Анакун фикронаи сарватмандӣ чи аст? Мардуме ки тарзи фикронаи сарватмандӣ доранд, во фаҳмидан ки пассивный доход гуфта чиза мегӯн. Барои чи пассивный доход? Нигоҳ кунед. Трудовой доход, пассивный доход. Трудовой доход шумо худатон меҳнат кунед, худатон ҳасте кор кардед, пул ҳаст, кор накунед, пул нест. Мисол, ин чи такси ба одама бурдед, пул метиҳад. Такси ба одама набурдед, пул наметиҳад. Як бор мекунӣ, миллион бор ҳосил мегирӣ. Нигоҳ кунед, пассивный доход. Коре мекунад ки чӣ хел кунам ки сармояам ба ман кор карда даромад биёрад. Барои ҳамон мардуме ки мехоҳад ки сарватманд бошад ва фикрони сарватмандӣ дорад, ҳаракат мекунад ки даромаде созад ки бехудашам кор кунад, худаш касалам шавад ки даромад омадан гирад. Ман дар ҳақиқат мефаҳмам ҳар яки шумоя. Мумкин ки шумо гӯш карда мана баъзеатон гӯяд ки маълим, ту ба худо додааст, ту сарватманд шудӣ, пулдор ҳастӣ, ту ба осонтар. Не. Тилло, мана ин тилло мардум дар дасташ мегардонад. Барои чӣ? Барои чӣ? Агар ки шумо хоҳед ки шумо шахси қимат бошеду, шахси арзанда бошеду ки мардум шумо дар рӯи даст гардонад, анамин роҳи тиллоя бинед. даромаде ки шумо ҳисоби ақлӣ ба даст мебиёред, вай даромад ҳазорҳо бор зиёд аст нисбати даромаде ки ҷисмонӣ кор карда ба даст мебиёранд. Мана нигоҳ кунед. Чӣ ба одат кардаги мардуми камбағал, мардуме ки фикронаи камбағале дорад, чӣ ба одат кардаги? Гумон мекунад ки нигоҳ кунед, я мо ино мегӯем трудовой доход. Трудовой доход гуфта чиза мегӯем. Фақат мардуме фикронаи камбағал доштаги гумон мекунад ки ягона роҳи даромад сохтан рафта меҳнати сиёҳ, меҳнати азоб кашида карданад. Мо ино мегӯем трудовой доход. Кор кунӣ пул ҳай, кор накунӣ пул нест. Анакун фикронаи сарватмандӣ чи аст? Мардуме ки тарзи фикронаи сарватмандӣ доранд, во фаҳмидан ки ҳосиле ки аз ҳисоби илм ба даст мебиёрӣ, вай доимӣ ҳаст ва ҳазорсолаҳо ҳаст. Барои ҳамин қадар ва ё пассивный доход. Пассивный доход гуфта чиза мегӯн. Барои чи пассивный доход? Нигоҳ кунед. Трудовой доход, пассивный доход. Трудовой доход шумо худатон меҳнат кунед, худатон ҳасте кор кардед, пул ҳаст, кор накунед, пул нест. Мисол, ин чи такси ба одама бурдед, пул метиҳад. Такси ба одама набурдед, пул наметиҳад. Ҳамин мисол, картошка кориштед, замин ба фурӯхтед, пул ҳаст, нашинондед, пул нест. ҳамин мисол марди коре рафтед Россия, кор кардед, пул дод, кор накардед, пул нест. Чибаки ин ҳамаш ҳосили меҳнати ҷисмонӣ аст. ҳамон ба мардуме ки фикронаи камбағала одат мекунад. Барои ҳамон аз падару модараш мегӯд ки бача мамин хон ки як ҷои кор ёбӣ, хон ки як кор кунӣ. Анакун мардуме ки фикронаи сарватмандӣ дорад, пассивный доход месозад. Медонад ки ҳосили меҳнати илмӣ як бор мекунӣ, миллион бор ҳосил мегирӣ. Нигоҳ кунед, пассивный доход. Коре мекунад ки чӣ хел кунам ки сармояам ба ман кор карда даромад биёрад. Сармояам кор кунад, бе ман даромад биёрад. Даромад ин чи аст? Даромад бизнес гуфта чиза мефаҳманд, соҳибкорӣ гуфта чиза мефаҳманд. Купли продаж ин соҳибкорӣ нест, бачо, инҷи хар, унҷи фурӯш ин соҳибкорӣ нест. То поток ба надарод. Поток чӣ гуфта гап? Дарё. Бизнес ин дарё ҳаст. Мана дарё, дидед дарё? Ягон вақт хуш намешавад. Дарё баъзан кам мешавад, баъзан зиёд мешавад аз ҳисоби фасли сол. Бизнес ҳам ҳамин хела, баъзан даромадаш кам мешавад, баъзан зиёд мешавад. аз ҳисоби сезонаш. Фасли сол не ки шабу рӯз рафта меистад. Шабу рӯз. Ана ҳамин бизнес. Ина мо мегӯем поток. Поток пассивный доход. Барои ҳамон мардуме ки мехоҳад ки сарватманд бошад ва фикрони сарватмандӣ дорад, ҳаракат мекунад ки даромаде созад ки бехудашам кор кунад, худаш касалам шавад ки даромад омадан гирад, худаш сайёҳӣ бам равад ки даромад омадан гирад, худаш мурда буравадам ки фарзандош ба вай даромад омадан гирад. Мана мисол, мана нигоҳ кунед, компанияҳои дунё бинед. Adidas,
давним-давно мурда бурафт. Toyota бинет давним-давно мурда бурафт. Sneakers, жилет, ҳамин мурда бурафт. Неки асабе ки фикронаи сарватмандӣ дошт, системае сохт ки баъд аз мурданашам вай кор карда бурафта истода. Мана ин чӣ ба мо шумоя пешниҳод мекунем. Мана ин чӣ ба ман мехоҳам ки халқи мо тарбия ёбад. Ман дигар намехоҳам ки халқи мо мардикорӣ кунад. Чӣ ба азоби мардикория ман дидагӣ. Ман 6 моҳ дар кӯча зиндагӣ кардагӣ соли 96-97. Ман дар даруни коробка холодильник хоб карда, дар кардонови коробка болоша ки бардоштам баъд байни малатоку кувалдаю мана ин оҳангархона бар ин вайба меафтад. вая мезананд шлифоват мекунанд, мезананд шлифоват мекунанд, мезананд. баъд қиматбаҳо мешаду, баъд мардум вая дар дасташ мегардонад. агар ки шумо хоҳед ки шумо шахси қимат бошеду, шахси арзанда бошеду ки мардум шумо дар рӯи даст гардонад, анамин роҳи тиллоя бинед. шумо гумон мекунед ки муваффақ шудан осон аст? Не. мо ягон чӣ ҳамту намебиёд ҳаёти шумо ба. Не ки шахсияте ки шумо мешед аз ҳами дорангиятон беҳтар аст. беҳтарин дорандагии инсон ин ақл аст. беҳтарин сарватмандии инсон ин илм аст. мо шумо ба ин даъват мекунем. ҳамватанони азизи гиромӣ, шумо барномаи чашмаи умедро нигар тамошо доред. ҳафтаи оянда ҳар рӯзи шанбе ба ин барнома интизор шавед. барномаи моро ба ин барнома ёру рафиқатона даъват кунед, хешу таборатона, додару хоҳаратона. мо бояд ки аз маҳалли аз хонасозӣ ба корхонасозӣ биёем, аз маҳалчигӣ ба миллатсозӣ биёем. ба ободаи оянда.